парчами мо худсари болои миллат гаштааст. қудрати озодагонро авҷи ҳиммат гаштааст. ин нишони фатҳи рамзи ковиёну рустам аст. роҳнамо бар шаҳраи авҷи саодат гаштааст. офтоби беғубори осмони иттиҳод, нурофар то абад андар ҷаҳони иттиҳод. дасти фатҳу родмардонро шиори безавол, аз ту ёбад эътибори мо кунун хатти камол. аз ту омад халқи мо бар арсаи сулҳу сафо, моявар аз ифтихору ибтикору эътидол. ҳуҷҷати сулҳи навини тоҷиконам парчам аст, пойдории мақоми ориёнам парчам аст.